108 сол муқаддам санаи 11 март аввалин рӯзномаи сирф тоҷикӣ бо ном Бухорои шариф ба таб расида буд, ки он дар амурати Бухоро нашр ва паҳн карда мешуд. Баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатии Тоҷикистон санаи 11 март ҳамчун рӯзи матбуот ва иди касбии журналистон таҷлил мешавад. Субҳи имрӯз дар кохи матбуоти шаҳри Хуҷанд иди матбуот бо ҷалби собиқадорони соҳа, хабарнигорон ва меҳмонон ҷашн гирифта шуд. Илҳом Ҷамолиён, раиси бахши иттифоқи журналистони Тоҷикистон дар вилояти Суғд, нақши матбуоти даврӣ ва радио телевизионро дар пешрафти ҷомеа муҳим арзёбӣ намуд. ҳар нашрия рисолати худро иҷро карда истодааст, аммо дар баробари он ки вақт замона тағйир ёфта истодааст ва технологияи иттилоотию рақамӣ ба ҳаёти мо, ба ҳаёти ҳамарӯзаи мо ва аз ҷумла ба ҳаёти воситаҳои ахбори умум таъсири беандоза расонда истоданд ва ин таъсирро нодида гирифтан барои нашрияҳои чопӣ бисёр хавфнок аст. Барои ҳамин онҳо бояд дар баробари пешрафти замон бояд қадам гузоранд ва ҳузури худро дар шабакаи умумиҷаҳонии интернет, ҳузури забони тоҷикиро дар шабакаи умумиҷаҳонии интернет бояд пурқувват кунанд ва рисолати худро аз рӯи касбашон, аз рӯи меъёрҳои касбияшон ки талаб карда мешавад бояд амалӣ кунанд ва дар ин ҳолат мо ба журналистикаи воқеан сифатнок муваффақ мешавем. дар маҷлиси тантанавӣ ки ба рӯзи матбуоти тоҷик бахшида шуд, муовини раиси вилояти Суғд Баҳоватдин Баҳодурзода табрикоти раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзодаро ба саҳми ҳозирин расонд. ӯ аз бурду бохти соҳаи матбуоти тоҷик сухан намуда таъкид кард, ки дар ҷомеаи кунунӣ журналистика мавқеъ ва манзилати хоса дорад. Мардум ба онҳо бовар мекунанду аз мушкилот ва муаммоҳояшон ҳарф мезананд. матбуоти тоҷик бештар аз як аср аст ки ҷомеаро дар рӯҳии худшиносиву худогоҳӣ тарбия менамояд. дар замони соҳибистиқлолии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамеша ҷонибдории озодии баён буда, фаъолияти озодии рӯзноманигорон ва гуногунандешӣ дар ҷомеаро пуштибонӣ мекунад. афзоиши шумораи нашрияҳо, радиову телевизион, сомонаҳои интернетӣ ва фаъолияти мунтазами шабакаҳои иҷтимоӣ дар кишвар баёнгари ин воқеа аст, ки дар мамлакат ба арзишҳои демократӣ эҳтиром гузошта мешавад. дар ҳафти чорабинии идона ба 10 нафар собиқадорони соҳаи матбуот сипосномаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд супорида шуд. ҳамчунин ба 10 нафар хабарнигорони воситаҳои ахбори умум тӯҳфа, яъне ноутбук тақдим гардид. қадрдонии хабарнигорон дар иди касбӣ ба ҳукми анъана даромадааст. раиси бахши иттифоқи журналистони Тоҷикистон дар вилояти Суғд Илҳом Ҷамолиён ғолибони озмуни вилоятии Ҳоҷи Содиқро муаррифӣ намуданд. инҳо Моҳира Раҳимзода ва Тоҳир Искандарзода дониста шуданд. зимни маҷлиси тантанавии рӯзи матбуоти тоҷик ҳама аз дастоварди воситаҳои ахбори умум сухан карданд, аммо ягона нафаре ки аз мушкилоти соҳаи матбуот ҳарф зад Бобоҷон Икромов буд. ӯ таъкид намуд, ки бархе аз рӯзноманигорон пулситония мекунанд, ки ин ҳолат боиси паст шудани мақому манзалати кормандони воситаҳои ахбори умум дар ҷамъият мегардад ва нигоҳи мардум ба журналистика тағйир меёбад. бо ҳузури раёсати матбуоти вилоят як тартибу низом бояд бошад. Нашавад ки дар як нишасти матбуоти 3 нафар. Ман гуфтааст ин ки келинам, ин ки духтарам. Хелам нед як эътибори қалам, мана бисёр одамон гуфтанд, эътибори касб, обрӯи ҳамкоро, мақоми ҷамъиятӣ ва иҷтимоии журналистикаи тоҷик ба назари эътибор гирифта шавад. масалан сафари фармона доштем. ин навидҳои ман дар мошин роҳ ки дур аст, тӯлонӣ ҳаст, ҳамкасбомо нақл кардан, ман шарм доштам. охир як нафар журналист дегис аз як оила 3-4 нафар неку. бисёр хоҳиш мекунам аз шумо эҳтиромона бубахшед ки ман маҷбур шудам ин гапа гуфтам ва на танҳо ин гапа мегӯм, дигар гапҳои зиёдам бисёр пулситонӣ, тамаҷҷӯӣ, илтимос. мана мо пул нагирифтем ки аз ягон ниҳоди давлатӣ ва тамаҷҷӯию пулситонӣ баъзе аз ашхос
از جمله ژورنالیست مشغول شدیم. البته در روز این من درست سیاه کردن نمیخوام. اگه این واقعیت حیات است، این نوشتن نمیشد، این تلویزیون خیلی گفتن نمیشد، مطبوعات تصویر کردن نمیشد. این صحبت دوستانه است، صحبت یک عائله است. در عائله هر خیلی فرزندان میشن. من بسیار خواهش میکنم که از این کارا چیزی خودداری کنم و کنیم. бино ба иттилои муовини раиси вилояти суғд ҳоло дар қаламрави вилоят 17 шабакаҳои телевизионӣ, 15 радио, беш аз 50 ҳафтанома, 6 маҷалла амал мекунад ки ҳар яки он барои пешрафти соҳаҳои хоҷагии халқи вилоят саҳми босазо мегузорад. гузориши мафнушкур ва наимҷон аюбов барои барномаи иттилооти хабар.